ассалому алайкум ба кулли подписчикоҳ ва ба он нафарое ки алҳол видеои моро тамошо доранд. бародарон, ман имрӯз ба шумо тарзи сохтани вертолётро барои шумо нишон медиҳам. бо диққат видеоро тамошо кунед. барои сохтани вертолёт барои мо лозим мешавад як баклашка. Сарпушти баклашкаро бо анамин тавр мебурем. баъдан поёни баклашкаро ҳам ана ҳамин тавр мебурем. намин хел дӯстони азиз, 4 тарафи баклашкаро бо қайчи ана ҳамин хел мебурем. ана ҳамин хел дӯстон, баъдан ду симро гирифта бо анамин тавр мебурем. барои мо лозим мешавад маточа, паядник, дар сими сурх симобро анамин хел иҷро мекунем. баъдан сими сурхро дар маточа паяд мекунем. сими сиёҳро бо анамин тарз мебурем. сими сиёҳро дар олва тар мекунем. анамин хел симобро мечакем. баъдан сими сиёҳро дар маточа паяд мекунем. болои баклашкаро бо анамин тарз сурох карда маточаро мегузаронем. ана ҳамин хел дӯстон, ду тарафи баклашкаро бо анамин тарз сурох карда шурбҳоро бо анамин тавр маҳкам мекунем. поёни баклашкаро ана ҳамин хел сурох мекунем. симҳоро бо анамин тавр мегузаронем. чӯби марожникро гирифта бо андозаи 6 сантиметр мебурем. ман 3 дона омода кардам. баъдан ширешро гирифта бо анамин тарз молида чӯби чоруми марожникро гирифта анамин хел мечаспонем. ана ҳамин хел дӯстон, 4 кунҷи чӯбҳои марожникро бо анамин тарз қайчи мекунем. ширешро гирифта бо анамин тавр молида чӯбҳои марожникро мечаспонем. баъдан ширешро аз болои чӯбҳои марожник мемолем. як дона чӯби марожникро аз байнаш қайчи мекунем. анами хел. баъдан ширешро мемолем. чӯби марожникро ки қайчи кардем дар ин ҷо анамин тарз мечаспонем. боз аз болояш ширеш карда чӯби буридашударо бо анамин тарз мечаспонем. болои чӯбҳоро анамин тавр ширеш карда дар поёни баклашка бо анамин тавр мечаспонем. баъдан ширешро гирифта 4 кунҷи буридашудаи баклашкаро дар чӯбҳои марожник мечаспонем. ана ҳамин хел дӯстон, як чӯби марожникро бо анамин тавр омода карда бо ручка хат кашида ана ҳамин хел хат мекашем. баъдан бо арра ана ҳамин хел мебурем. ин ҳамин тавр дӯстон, чӯбро суроғ мекунем.
ҳамин хел думи вертолётро шилеш мекунем. баъдан чӯби омода кардаро ҳамин тавр шилеш мекунем. дар думи вертолёт мечаспонем. боз инҷоро шилеш карда чӯби омодашударо ҳамин тавр шилеш мекунем. хулос дар ин ҷо мечаспонем. думи вертолёт омода гашт. як маточаи хурдакакро гирифта ана ҳамин хел шилеш мекунем. баъд маточаро дар думи вертолёт мечаспонем. як кнопкаро мегирем. дар ин ҷои вертолёт шилешро мемолем. баъдан кнопкаро дар ин ҷо мечаспонем. сими сурхро гирифта дар моторча мечаспонем. сими сиёҳро ҳам бо ҳамин тарз мечаспонем. бо ҳамин тавр симҳои часпондашударо шилеш мекунем. ҳамин хел бародарои азиз, симҳое ки дар моторча пайваст буд оварда дар кнопка мечаспонем. ана ҳамин хел як даҳанакиро гирифта гирдашро шилеш мекунем. ин барои сари вертолёт дар кор мешавад. дар ин ҷо мечаспонем. ана ҳамин хел тунка гирифта бо ҳамин тарз тункаро мебурем. дутто ҳамин хел тунка дар кор мешавад. бо ҳамин тавр қатъ мекунем. дар ин қисми тунка симобро мемолем. баъдан дар ҳамин сим мечаспонем. боз аз ин тараф ҳамин хел бародаро як батарейка лозим мешавад. скотч ҳамин хел мебурем. батарейкаро дар ҳамон симҳое ки буд дар онҳо мечаспонем. ин тарафашро ҳамин хел бародаро ана ҳамин хел шилеш мекунем. баъдан батарейкаро мечаспонем. барои мо ҳамин хел чӯбчаҳо лозим мешавад. чӯбчаи сафедро ба чӯбчаи сиёҳ ҳамин хел мегузаронем. дутто ҳамин хел омода мекунем. баъдан аз байн қайчӣ мекунем. шилешро мегирем. дар чӯбчаи сиёҳ мемолем. дар поёни ҳамин чӯбча ҳамин хел омода мекунем. ана ҳамин хел дар поёни вертолёт чӯбчаҳои омодашударо мечаспонем. ана ҳамин хел чӣ хеле ки мебинед вертолёти мо қариб омода шуд.
як даҳанакиро гирифта ана ҳамин хел суроғ мекунем. кодро гирифта бо анамин тавр мебурем. саросима нашуда тарафи дигарашро ҳам анамин хел мебурем. як чӯбчаи марожникро мегирем, аз байн мебурем, анамин хел бародаро. баъдан дар як қисми даҳанакӣ анамин хел мечаспонем. анамин хел бародаро аз байнаш ширеш мекунем. ширешро мегирем, анамин қисми чӯбчаи марожникро ширеш мекунем. баъдан як чӯбчаи марожники дигарро гирифта дар инҷо мечаспонем. боз аз ин тарафаш ширеш карда бо анамон тарз мечаспонем. болои маточаро ана ҳамин хел ширеш мекунем. баъдан парти вертолётро ана ҳамин хел мечаспонем. ана ҳамин хел тунукаро гирифта бо анамин тавр мебурем. як сӯзанакро гирифта аз байни тунука анамин хел шикоф мекунем. баъдан дар инҷо мо мечаспонем. вертолёти мо аллакай омода гашт. бародаро, агар видео ба шумо писанд омада бошад, дар канал ҳатман подписатсия кунед, лайк монед ва ягон чизи нофаҳмо бошад дар комментария нависед. иншоалло мо ҷавоб медиҳем. ва ҳамин видеоро бо дӯстонатон поделисатсия кунед, дӯстонатонро дар канали мо даъват кунед. ин канал навҳои кагия бародаро, ин якум видеои ҳастае ки мо дар ин канал мепартоем. шумоя дастгирӣ кунед моро бародаро. иншоалло худованд хоҳа бо дар рӯзҳои оянда боз видеоҳои наву ҷолибро дар ин канал мо ҳатман мепартоем. хайр бародаро, дар паноҳи аллоҳ бимонед. аллоҳ нигаҳбонатон бошад.